вохӯрии дастаҳои эсхатаи шаҳри хуҷанд ва ҳулбуки ноҳияи восе дар даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи якум дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. Дар дақиқаҳои аввали вохӯрӣ ба футболбозони ҳарду даста задани гол муяссар нагардид. 10 дақиқа пеш аз анҷоми қисми аввали дидор, бозингари рақами 10 дастаи эсхата Ҷурабой Исоев аз як имконияти мусоиди голзанӣ истифода бурда ҳисобро кушод. дар дақиқаи 57-уми вохӯрӣ ба бозингари рақами 13 дастаи ҳулбук Аваз Қамчинов баробар кардани ҳисоб муяссар шуд. 5 дақиқа баъди баробар кардани ҳисоб Аваз Қамчинов боз як зарбаи хеле хубу нишонрас зад ва тӯб вориди дарвозаи соҳибони майдон шуд. дар дақиқаи 75-уми вохӯрӣ Боҳирҷон Сангинбоев бозингари рақами 9 дастаи эсхата ҳисобро баробар кард. 7 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосии дидор ба футболбози рақами 91 дастаи эсхата Абдумалик Шодиев задани тӯби охирин муяссар шуд ва бозии ин ду даста бо ҳисоби 3-2 ба фоидаи соҳибони майдон ба анҷом расид. дар даври 13-уми мусобиқаи мазкур ки санаҳои 5 ва 6 сентябр баргузор мешавад, ҳулбук дар майдони худ бо Паншер ва эсхата дар сафар бо Саройкамар рақобат хоҳанд кард. дар даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якум дастаи ҳосилот дар майдони худ бо дастаи Саройкамари ноҳияи 5 майдондорӣ намуд. Бояд гуфт ки дар даври гузашта ҳарду даста дар майдони Саройкамар бо ҳам рақобат карданд ки дар натиҷа дастаи ҳосилот бо ҳисоби 3-1 зафар ёфта буд. Инак дар доираи бозиҳои марҳилаи дуюм дастаи ҳосилот бо ин рақиби сарсахти худ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд. дастаи ҳосилот ба ҳайси муддаӣ барои ба даст овардани ғолибият аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифт ва дар дақиқаи 14-уми бозӣ ба задани гол шарафёб гардид. голи мазкурро ҳамлавари соҳибони майдон Исроили Сомон вориди тури дарвозаи рақиб намуд. дар идомаи бозӣ ҳарду даста тавонист ки чанд ҳолати хуби голзаниро созмон диҳанд, вале дар қисмати аввали бозӣ ба задани гол шарафёб нашуданд. пайти аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид ва ҳарду даста ба танаффус рафтанд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ дастаҳо боз ҳам ба ҳуҷум мегузаштанд ва чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд. ниҳоят ба дастаи меҳмонон имкон фароҳам гардид ки дар дақиқаи 75-уми бозӣ баъди хато дар хати муҳофизати дастаи ҳосилот соҳибҷон Ваҳобов тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид намуда таносубро дар бозӣ барқарор созад. дар идомаи бозӣ ниммуҳофизатгари дастаи ҳосилот Хайрулло Азизов имкон дошт ки ҳисоби бозиро афзон ва бар нафъи дастаи худ намояд, вале имконияти мазкур бидуни натиҷа аз даст рафт. дастаи Саройкамари ноҳияи 5 низ тавонист ки як гол ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намояд, аммо голи задаи даста аз ҳолати нобозӣ ба дарвозаи рақиб ворид шуда аз ҷониби доварон ба инобат гирифта нашуд. ҳамин тариқ бозии ҳарду даста бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид ва дастаи ҳосилот баъди касби як имтиёз тавонист ки мавқеи худро ду зина боло барад. марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон дар Лигаи якум оғоз ёфт. мо якум бозимона дар майдони худ бо командаи тими Саройкамари ноҳияи 5 вохӯрӣ гузарондем. ҳарчанде ки бартарӣ дар тарафи тими мо буд, командаи ҳосилот ҳам буд, аммо бозӣ бо ҳисоби 1-1 дуранг анҷом ёфт ва дар охири бозӣ як хатогӣ ба гол оварда расонд, барои ҳамин бозӣ 1-1 шуд.